Туро 100 бор гуфтам, ки ғуломат ман, ҳамин кофист. Фидои як каломат, як саломат ман, ҳамин кофист. Навиштам, пахш кардам муҳр, мондам даст бегуфтор. Ҳаётамро, мамотамро ба номат ман, ҳамин кофист. Ту донӣ, феълу атвори ғуломон шӯру исьён аст. Шикастан, пора кардан кундиву занҷири зиндон аст. Чу руди кӯҳ ҷӯшида, хурӯшида бурун рафтан зи қаъри тангно омоли озодипарастон аст. Вале ман он ғуломам, ки на исьён мекунам, на шӯр, на бо ту мекунам ҷангу, на аз ту мешавам ман дур. Ҳамеша бо ту механдам, ҳамеша бо ту мегирям. Агар хоҳӣ ту, ман ҳеҷу, агар хоҳӣ ту, ман машҳур. Вафо кун гуфта будӣ, ман вафо кардам, ҳамин кофист. Диламро дар вафо обу адо кардам, ҳамин кофист. Агарчи ибтидои ошиқон дар ишқ ҳарранг аст, вале бо номи ту ман ибтидо кардам, ҳамин кофист.